ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯз навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон аста Nexi ва Opel ва сечкаҳои арзон ва объёмни ва мошинои вазои советскӣ ки аз 6000 сомон сар мешаванд ва BMW. дӯстон, видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинаҳо дар кораем. Дар видеои оянда мошинаи гуфтагиторро ба шумо ҷудо мекунем, пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дорем, метавонем ки дар номери имо ватсап рӯй кунем ва дар видеои оянда рекламаш мемонем. дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро падиса кунем, мошина навора сар мекунем то охира тамошо кунем. Рафтем. Якум эълони имрӯза аст. дӯстон, булдозер трактор аст ки соли пароишаш 1994 солае ки сайзияш беҳтарин аст ки комплект ҳамаи чизои дар кориш ҳаст. яъне ки хок ҷамъ мекардаги барфа тоза мекунед, хок ҷамъ мекунед ва ҷуфт мекардагиш ам аст ки комплекта сайзияниш беҳтарин мега. ҳамин булдозер як даст гаштага мега соҳибшон ягон камбудӣ надорад, беҳтарин сайзияниш ки ҳамаи чизои комплекташ қатиш ҳаста. айни ҳол қарода дар ноҳияи Темурмалик нархаш 50000 сомона ки дӯстон бо арзон мекуне мега ба кадом дӯстоне ки агар ҳама хел булдозер дар кор бошад, рақамошон дута рақамшон 24 соат кор мекунад, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем бе ягон камбудия мега як даст гаштага. шумо дӯстони азиз, агар ки мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, квартира, чизе ки барои реклама дошта бошед, барои фурӯхтан, метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номери имо рӯй кунед. дар номери имо ватсап мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли бароишаш 1994 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.4 литр мега соҳибшон. коробкааш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4та балонаи 50% раднои краска, 4та дискаҳои худаш. мошина мойка накарда сурат гирифтан ки як мойкаш мекунӣ бо зори бад мешавад. дӯстони азиз, хай бештар маълумотша аз худашон мегирен, яъне ки сайзияниш соза. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 20000 сомония ки бо савдо ва муомилаи хуб мекуне мега соҳибшон тоқа сум дар кора. марҳамат дӯстони азиз, занг занем бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин караван мегирен. хитон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардони азиз. Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1998 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.8 литр мега соҳибшон. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 1 сола мега навкадем электропакет, 4та диска, 4та балони пачка, ходовой, радной краска. мошин мега тозаҳай бе ягон камбудӣ, ҳамаи чизои лозимиш ҳаста ки ягон сарапина, ягон ҷош яъне ки пӯшидагӣ задагӣ надорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 50000 сомония ки боз арзон ва муомила мекуне мега соҳибшон. агар ки шумо харидор бошед, ягон маълумоташ фаҳмо набошад, рақамошон ҳаста ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин сечка гиред. марҳамат. Daewoo Nexi аст бародарон, соли бароишаш 1995 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, ҳардуш объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад соҳибшон. мошин мега дута бампери пеши ақибаш мега камтара кор дорад мега, дига ҳама ҷош 100% мега бе ягон камбудӣ. мотор мега навай вагония мега, 4та балонаи пачка, хай дискаҳои худчай. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Масҷоҳ, нархаш 7000 сомония мега, нархи ахирон шуда дига савдо намешавад. неки дӯстони азиз, ман намедонам ҳамин раднои краска аз худаш бошад ё ки аз худаш нест, иша гуфтагӣ нестай. агар ки шумо ноҳияи Масҷоҳ рафтатон, ки агар қариб бошед, мошина метавонед ки рафта аз ҳамон пеш бинед ва савдо кунед. 7000 сомон нархи ахирон шуда мега соҳибшон. рақамошон дар поини видео бештар маълумотша метавонед гиред. Opel Astra F аст бародарон, дар кузофи седан, соли бароишаш 1996 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, ҳардуш объём мотораш 1.6 простой аст. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз 4та дискаҳои рамашка, 4та балонои 60% раднои краска, салон тоза. мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад.
нашуд ҳуҷҷат и чизо ягон чи қайд кардагӣ нест аз соҳибшон. хай агар ки шумо маъқул кунага нарх навошон ба шумо мувофиқ бошад дигар маълумот чамга люкам дорад, яъне ки сайсияниш хубай газ бензин ҳама кор задаги пӯшидагӣ надорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 28 000 сомон, яки савдо ва муомила дар назди капот мекунем мега соҳибшон. марамат занг занем бештар маълумотро аз соҳибиам сидан гирем. бо мошини фурӯши навбатӣ дӯстон аст. инам Mercedes-Benz C-класса ки элеганса мега соҳибшон сечка соли барои 6 1996 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ, техники қарор дорад. кузов мега бе ягон камбудия тоза мега дӯстон аст. 4 дар электропакет, кондиционер дорад, кор мекунад мега. налогаш мега 1 сола ва ҳуҷҷатош то охири сола мега ҳастай. 4 диска, 4 баллони нав. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 44 000 сомон, яки бо савдо ҳам мекунем мега. радной краска ҳам хел серебристия, ҳама ҷои мошин мега 100% бе ягон камбудӣ. дӯстон агар ки шумо мошин хар бошед рақамошон аст нашуд арзон ичиша қади худаш гап мезанед рақамошон дар поини видео марама занг занен. шумо агар ҳам хали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира барои реклама кардам дар номери имо васаб рӯй кунем. бо дар видеои оянда рекламаш мемонем мошинаи рӯй кардагитона. Daewoo Tico аст бардорон соли барои 6 1996 солаки сӯзишвориш бензини холия мега соҳибшон газа даги нест. объём мотораш 1 литри простоя мега камасраф экономия, коробкаш автомата мега соҳибшон. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 баллонои миёна средни, 4 дискаҳои худаш, радной краска, хадовой дорад, салон тоза, магнитофон, яъне ки мошин 100% мега бештар маълумотша аз худи ҳамин Tico мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷаке. нархаш 12 500 сомон, яки бо савдо ва муомила мешавад дар назди капот. дӯстон аз рақамошон дар поини видео аст. агар шумо маъқул карда бошед метавонед ки занг зада маълумоти пурраша аз соҳибияи мошин худтон гиред. марҳамат. Mercedes-Benz C-класса бардори назди сечка боятаи дига соли барои 6 1995 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад мега соҳибшон. объём мотораш 1 литра, коробкаш автомата мошина. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4 диска, 4 баллонои 70% дар пешид электропакет, радной краска, салон тоза, магнитофон. мошин мега 100% срочна сум дорад, кор мега тоқа сум. мошин дар Панҷаке дар дӯстон аст. айни ҳол нархаш 25 000 сомон, яки боз савдо мешавад мега соҳибшон. дӯстоне ки агар ҳамин шаҳри Панҷаке да бошанд ки рафта бинанд метавонанд ки мошина савдо карданд ва задни камера, магнитофон, телевизорам дошта. маравад дӯстон занг занед ва бештар маълумот чакинед. шумо агар ҳамин хел мошин дошта бошед ё ки хона замин квартира дар номери имо васаб партоен мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. агар ки ба шумо ягон мошин дар кор бошад дар комментария расед ки чӣ хел мошин кадом сол то чанд сомона мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Opel Astra F аст бардори назди дар кузови караван соли барои 6 1998 сола мега соҳибшон сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1 литри простоя, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 баллонои пачка, кондиционер дорад мега кор мекунад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат, кузов тоза мега. мошин ягон задаги пӯшидаги надорад, срочна мега сум дорад, 4 диска дорад, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин дӯстон аз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26 000 сомон, яки бо савдо ҳам дора мега дар назди капот. дӯстоне ки ҳамхали караванҳо бисёр мепурсанд вариантҳои хуб. агар ки шумо харидор бошед рақамошон дар поини видео аст. кондиционер бо ҳамаш баллонош нав қоидави ҳуҷҷат дошта метавонед ки рафта мошина айб пеш бинед ва савдои худтон накунед. хоҳиш мекунем ки дар видеонавори мо лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо васабтон ҳамин силкаша фадилса кунед. раҳмат барои бардорие ки ҳамин хел дастгирӣ мекунанд. раҳмат барошон. Daewoo Nexia аст бардори азиз соли барои 6 1994 солаи Daewoo Nexia сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1 литри простоя аст, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 баллонои 50, 4 дискаҳои рамашка, радной краска ҳамин хел серебристи аст. камтарак бампери ақибша краскаш хестаги буда. хай амира бафки худтон мекунед. хай пешам нигоҳ кунед камтар дига хай состарак буда.
магнитофон дорад, дӯстон азиз, электропакет, мошин соза мега хай бештар маълумот бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 11000 сомония ки савдош дар пеши капот мешавад мега соҳибшон. рақамошон ҳаста, метавонед ки занг зада бештар маълумот пурша аз ҳамин соҳиби Nexi ки дӯстон азиз марҳамат занг занед. шумо агар авхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номери имо васайт мо партнер мо дар видеои оянда намехе рекламаш мемонем, яъне ки фурӯшда мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст дӯстони азиз, Toyota Corolla ҳаст ки соли бароишаш 2008 сола сӯзишуриш бензини холия мега соҳибшон. объём мотораш 1.6 простой ҳаст. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балони 8 кондитсионер, электропакет, яъне ки монитор, хоб ҳамаш кор мекунад мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. нашод ҳуҷҷати чизо ягон чи гуфтагӣ нест дӯстон, аз худашон мегирем. мошинча 100% мега серебристи света. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 65000 сомония ки нашод арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. хай мумкин дар пеши капот савдо шавад. дӯстоне ки ҳамхали Toyota Corolla писта буданд, нашмуда варианти хуб 2008 сайсияниш беҳтарина метавонен занг зада бештар маълумотша аз ҳамин соҳиби ҳамин Corolla гирен. марҳамат. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар WhatsApp имото позиция кунем, барое ки меҳнатои моро қадр кунем. чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментари нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бардони азиз, BMW 3 серияс ки BMW 3 серияс ҳаст. соли бароишаш 1991 сола сӯзишуриш бензини холия мега соҳибшон. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мегане ки сайсиянаш мега средня, яъне ки мошин соза мегане ки сайсиянаш средня. аккумулятори нав дорад мега соҳибшон. 4 балони 50% хадавой ва дискаҳай калпака ҳамин чизоша дӯстони азиз хай бо аз худашон мегирен. камтара краскаш безе пиштаги хоин айсар мекунен. мошинане ки мега арзон мефурӯшем мега соҳибшон срочна. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш 6600 сомония ки боз муомила дорад мега срочна суми холи далкура. агар бардорем ки агар мошин агар маъқул карда бошад, агар харидани бошад, рақамошон ҳаст, метавонен бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. агар ки нафрӯхта бошад, мошин беҳади бад арзон аст. ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ дошта пешкаш кардем. агар шумо ҳам дошта бошед, рой кунед, реклама мекунем. то видеои оянда худои нигҳбони ҳамаи шумо.